нархи сӯзишвории дизелӣ яке аз умдатарин маводи сӯхт дар Тоҷикистон боло рафт. Ин ҳолат давоми чанд моҳ аст ки идома дорад. Сабабу омилҳои болоравии нархи сӯзишворӣ на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар бисёр аз минтақаҳои дунё ба назар мерасад. имрӯз мо аз ронандагони мусофиркаши нақлиётҳо оид ба болоравӣ ва ҳолати кори онҳо пурсон шудем, ки чунин посух доданд. 10 сомон я буру 3 сомон шояд шумо таъсирам мекунад. якон як буде нон намебарем, 4 як нон буд достем, ҳамин де. аз он шаyd бо беҳтар мешав. коҳиш ёфтани ҳаҷми воридот сабаби болоравии сӯзишворӣ гардидааст. масъулини ширкатҳо мегӯянд, ки болоравии нарх аз сабаби суст шудани харидорон ба ҳисоб меравад. болоравии нархи бесобиқаи сӯзишворӣ аз моҳи марти соли ҷорӣ оғоз гардида, ронандагонро низ ба ташвиш овардааст. аз раёсати хадамоти зиддиинҳисорӣ дар вилояти суғд иттилоъ доданд, ки пештар нархи сӯзишворӣ барои як дона $710 ташкил медод. ҳоло бошад нархи сӯзишвории дизелӣ $790 ташкил медиҳад ва он ҳам ба тағйир ёфтани қурби асъор вобаста аст. нов вобаста аз оне ки қурби асъор, қурби доллар нисбат ба сомонӣ, нисбат ба моҳҳои гузашта хеле поён шуда бошад, дарахтанам, лекин нархи маҳсулотои воридотӣ худ дар давлати истеҳсолкунанда боло рафтааст. ба мисоли оддӣ сӯзишвории дизелӣ имрӯз нисбат ба дигар намуди сӯзишвориҳо аз 12 сомонӣ ба 12 сомон 70 дирҳам баробар гардид. ба гуфтаи ин ниҳод, гарчанде қурби асъори хориҷӣ дар мисоли доллар поён шудааст, нархи худи маҳсулоти сӯзишворӣ боло гардидааст. намояндаи ин ниҳод дар ибрози андешаи худ баён дошт, ки қаблан нархи маҳсулотҳо ба таври устувор боқӣ мемонд, аммо ҳоло бошад он ба таври рекордӣ тағйир ёфта истодааст. агар гирем аз аввали сол то охири сола, агар тағйирёбии нарх 2-3% мумкин ташкил медод ё не? имрӯз бошад аз ин моҳ ба ин моҳ аллакай 5-10% нархҳо боло мерад. дар нишасти хабарии раёсати минтақавии гумрукӣ дар вилояти суғд гуфта шуд, ки дар 6 моҳи соли 2022 ба кишвар ҳаҷми умумии гардиши мол тақрибан ба $1.5 миллиард расид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 $391 миллион зиёд мебошад. воридоти мол ба вилоят ба $896.9 миллион расидааст, ки бештари онро маҳсулоти нафтӣ, сӯзишвории авиатсионӣ, гази моеъ, сӯзишвории дизелӣ ташкил медиҳад. ин нишондиҳандаҳо асосан аҷзои воридоти маҳсулоти нафтӣ ба маблағи $94.1 миллион, сӯзишвории авиатсионӣ $4.6 миллион, гази моеъ $73 миллион, таҷҳизотҳои саноатӣ $52.2 миллион, сӯзишвории дизелӣ $42.6 миллион, ғалла $112.7 миллион, равғани растанӣ $26.4 миллион, нуриҳои минералӣ $6.9 миллион ташкил медиҳад. ба вилояти суғд сӯзишворӣ асосан аз Федератсияи Русия ворид мешавад. сӯзишворӣ бо қурби русӣ ё худ бо рубли русӣ ворид мегардад, мегӯяд Салоҳиддин Холиқзода, муовини сардори раёсати хадамоти зиддиинҳисорӣ дар вилояти суғд. ҳарчанд тағйирёбии қурби доллар ва рубл ба назар расад ҳам, инҷо нархи худи сӯзишворӣ низ дар кишварҳои Аврупо бесобиқа боло рафтааст. вақте ки аз Федератсияи Русия ворид мешавад, ҳозир қариб ки доллар ки ворид намешавад, маҳсулотҳо бо қурби пули русӣ ворид карда мешавад. ҳозир воридкунандаи асосӣ дар ҳамин бозори сӯзишвории дизелӣ ҷДМВ Газпром мебошад, ки асосан ҳамин субъект воридкунандаи фақат аз давлати Русия. дар баробари болоравии нархи сӯзишворӣ имрӯз воситаҳои истифодабарандаи он ба таври боиду шояд дар мисоли автомошинаҳои мусофиркаш фаъолият дорад, аммо гуфта намешавад, ки то кай ин ҳолат давом мекунад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоъотӣ Хабар.